Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК. Марҳамат дӯстони азиз, имрӯза навори техникаҳои фурӯшӣ. Мақсад ки ҳар ҳафта дар канали Насим ТЖ баромад мекардем. Ана ин ҳафта бошад дар канали Арзон ТЖ ҳаракат мекунем ки дар ин канал дӯстони азиз ҳар ҳафта навори техникаҳои фурӯшӣ баъди подписчикони канали Насим ТЖ ва Арзон ТЖ дӯстон пешниҳод кунем. ва нафароне ки техникаҳои фурӯшӣ, тракторҳои фурӯшӣ дӯстон доштагӣ бошед, марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дар ҳамин WhatsApp суратҳоша қатъи маълумотҳои пурра ҷорӣ кунед. Реклама карда техникаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бизанед дӯстон, моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мост. Ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми муҳоҷир. Марҳамат, боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Барои шумо дӯстон аз Москва ва Московский област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Данғарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. Бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. Нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. Рақамҳои WhatsApp монагия ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим ТЖ метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем мо ба якумин эълони имрӯза. Марҳамат аз тарафи подписчико дулан омода кардан. Дулан Тиягач номаш ман будааст. ду то дулани фурӯшӣ сирошна, солҳояшон бошад 2016 сол. Документҳои солонаша карда метиҳем гуфтаги соҳиби ҳамин техника, мақсад ки маълумот пурра будагиай. инҳо қарор доранд дар шаҳри Душанбе. ду то дулани фурӯшӣ сирошна бо нархи дастрас. нархи ин бошад 270,000 сомон шумояд. дӯстони азиз, боз гуфтагие ки муомилаи хуб дорад. бе ягон камбудӣ балонор састенҷ пачка мотори 100% бе ягон растхода. ина ҳолати дарунша бодиқат дӯстон, яъне ки тамошо кунед. нафароне ки конкретни халур бошед, мақсад дулан хар бошед, дулан Тиягач ман гуфтагие. ду то дулани фурӯшӣ 2016 сол. дар рақамҳои 501 79 77 36 рақамҳои дастиш ва рақамҳои ӯзбекистони монагиай 97 279 77 36 ҳатман дар тамос боред ва маълумоти аниқтари техникаҳоро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо марҳамат телешкаи фурӯшӣ притсеп сирошна бо нархи дастрас дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар Кӯйбеш мебошад. нархи притсеп дӯстони азиз 17,000 сомониш мега. балонош 40-50% ҳастанд. айни ҳол мақсад ки балоноша синимат кардагиай. аз 17,000 сомониш савдои хуб мешавад. дар рақамҳои расисткиш WhatsApp дорад. тариқи рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари притсепро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо бортовои Mazda ҳастай. соли баромадаш 1994. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад мошин дар ноҳияи Воруғ. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагии тайёр. састаен балонош хуб, кузоваш мақсад хубай дар ҳолати корӣ. нархша 68,000 сомониш меояд ки боз муомилаи хуб дорад. савдо мешавад дар назди ҳамин техника. дар рақами 928 18 07 51 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари техникаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ҳатман дар канали Арзон ТЖК подписатсия кунед. агар ҳамаи 100 та лайк ё ки 5000 просмотр гирифт, ҳаракат мекунем навори техникаҳои нава бари шумо пешкаш кунем.
квадроцикл рой кардан аз тарафи подписчиков фурӯшияи срошна бо нархи дастрас, мотораш 200 куба. адрес қарор дорад дар шаҳри Норак. нархи квадроцикл бошад 8000 сомон мегӯяд. дӯстон азиз, боз камтараки дигар муомила дорад. дар рақамҳои 93 704 05 02 марван муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо арзонак теҷе салом расонед. шеринар ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро по-братски бизанед. дӯстон дар канали арзон теҷе подписатсия кунед, чунки ҳамарӯза аз ин канал шумо аз нарху навои мошину хона, замин, техника бохабар мешавед. мақсад ки дӯстони азиз, дар ютуб беғайри мақсад насим теҷа ҳеҷ кас навори техникаҳо намхед навор карда наметавонад. ҳаракат кунед, лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канал обуна шавед. инак сечкаи фурӯшиямон Mercedes сечка солаш 1998 моторобиём 1.8 мебошад. сӯзишворияш газу бензин, документҳои солонаш ҳастанд, утилизатсия кардагӣ тайёрай. хоб сечка гуфтем нархша 54000 сомониш мегӯяд ки боз муомила дорад. суроға шаҳри Душанбе. рақамҳои ватсаби соҳиби мошин мондагиай, рақамҳои дастиша мондагиай. сечка ҳолатиш хуб, 98 сол, нархаш 54 та, боз гуфтагие ки савдо мешавад. аз номи ютуби мо арзонак теҷа ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худусиябашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо борутовой ҷакш меган, ҳамин хулосаи гап. борутовой соли баромад 2009, коробкаш механикай, документҳои солонаш бучдаган, срошна бо нархи арзон фурӯхта сеша. сӯзишворияш дизел, коробкаш механикай, ҳолаташ беҳтарин, ба кор, мақсад ки тайёрай. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, фақат документиш мекунӣ, мегарди. нархи мошин бошад 20000 сомониш мегӯяд. нархи охиша дигар савдо намешавад. маромад афароне ки мақсад борутовой дархост карда гирем. грузоподъёмники 3.5 тоннага мебошад. 20 таш мегӯяд дар рақамҳои 37 01 99 17. рақамҳои дастӣ WhatsApp кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари ҳаминро аз худусиябашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки техникаҳои фурӯшӣ, трактор, аппарат, камаз, хулоса барои реклама кардан ки дошта бошед, дар WhatsApp рой кунед. реклама карда фурӯхта медиҳем техникаҳои шуморо ва хонаҳои шуморо. зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам. марамад имрӯза сета техника дорем. якта трактори T28, дуюмги трактормон Юмезе 6. хоб, сеюми техникамон дӯстони азиз, мини комбайн. марамад бо диққат тамошо кунед. аввал аз трактори T28 оғоз мекунем дӯстони азиз. хоб, нигоҳ кунед, се калиса недавна ду калиса ақибша нав пачка задагиай. марамад мақсад нафароне ки трактори се калиса Юмезе, яъне ки T28 хар бошед, бо нархи дастрас. хоб дӯстони азиз, марамад як то мехӯрем дар гирди атрофаш. нахаду заводӣ мешавад, ба кор тайёр. ина ҳолаташ бардори азиз. гуфтем дута балони ақибша нав задагиай. ин трактора мақсад нафароне ки харидор бошед, дӯстони азиз, нахадуай. хоб, ина ҳолати ақибаш. ина ҳолати ақибаш дӯстони азиз. нархи трактора шероинар ана 25000 сомониш мега. боз гуфтагия ки савдои хуб мешавад. адреси параи мо дар ноҳияи дӯстӣ, ҷиликул. нафароне ки конкрет гирифтор бошед дӯстони азиз, мақсад ки боз арзон мекунад. сета техникаи аддениям фурӯхта мешавад. нафароне ки мисол мақсад замин дошта бошен, дар якҷоягиам фурӯхта мешавад. боз иншоалло ки савдо карда мешавад бардори азиз. хоб, инак дуюмин трактори фурӯшемон трактори Юмезе 6 гуфтаги шеринар. дар комплектиш ҳеҷ надорад, толка хича иша мақсад намефурӯша. толка хича ина бо диққат тамошо кунед. мақсад ки нахадуай гуфтагиай, ба кор тайёранд.
нафароне ки трактори 4 калисаҳа гуфтага бишавад. нархи трактор бошад 30 ташмега. боз аз номи ютубии мо салом расонед. гуфтагие ки савдо мешавад шервинар. ина ҳолати берунаш юмезе 6 нархша 30 ташмега шервинар боз савдо мешавад. хоб ина дарун берунша боз бо диққат камера мекунем. уша гуфтем дӯстони азиз 25 та бо савдо мешавад. иша 30 та мега 30,000 сомон бо савдо мешавад. хоб рақамҳои ватсапшон дар рӯи экран мондагиай. хоб инак баҳодури азиз маромад боз мини комбайн нафароне ки мини комбайн барои хӯрондани гандум ва шоли мақсад дар котон бошад 2023 солай кам истифода будагиай. 1 моҳ 2 моҳ истифода будагиай. тамом мақсад дар миҷа ховаёзӣ рашта. хоб балонош пачка краскаш нав ягон ҷо сарапина надоштааст. маромад дӯстони азиз бо диққат тамошо кунем. ина ҳолаташ дӯстони азиз. хоб нахаду ва ба кор тайёр ай мақсад. хоб дӯстони азиз нархи мини комбайн бошад 20 ташмега 20,000 сомонӣ. адрес ноҳияи дӯстӣ пешина ҷиликӯл. марҳамат. рақамҳои ватсапаш рақамҳои дастиш монагиай. ина дӯстон даруншам мақсад нахадвай кор мекунад ва кор тайёр. хоб бе ягон камбудӣ ина ҳолати ремонтоша мақсад кор мекунанд нафароне ки харидор бошед. дӯстони азиз ина гуфтем дута трактор қатъи сеюм техника ҳамаша агар бигем дар як ҷойгам фурӯхта мешавад. аделни хоб нархи иш гуфтем 20,000 сомон. нархи трактори Т28 25,000 сомон. трактори юмезе 6 бошад 30 ташмега. дӯстони азиз хоб маромад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтар инҳо аз худи соҳибашон дастрас намоед. инак дӯстони азиз дигари эълони маромад боз трактори Т42 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ба кор тайёр ва дар комплекташ мини комбайн дорад. ҳудуди 3 корпуса дорад. қарор дорад. трактор дар шаҳри Кӯлоб нархша 55,000 сомон шуда ки боз муомила дорад. гуфтаги дӯстони азиз састаин балонош 70-80% ҳастанд. срочна пул дар коштисай бо нархи дастрас 55 ташмега аз номи ютуби мо арзон тиҷа салом расонед. боз арзони хуб мекунад. дӯстони азиз мини комбайн пулуги 2 корпуса дорад. ина марҳамат ҳолати мини комбайнаш дар рақамҳои 907 76 63 77 ҳатман ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз инак дигари эълони мо мини комбайни фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ба кор тайёр краскаш нав кардагиай. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 13,000 сомон мега ки боз муомилаи хуб гуфтагие ки дорад. мақсад савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мини комбайн. рақамҳои ватсапаш рақамҳои дастиш мондагиай. рақамҳои ватсапаш расискиян ва рақамҳои дастиш 929 49 99 ҳатман ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз ҳамин навораҳои мо ба шумо маъқул шуда бошанд ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. мақсад ки шумо мехоҳед ки аз нархи наво бохабар шавед. подписчикои Насим Теҷа ин канали дуюми мо ҳастак. хоҳиш мекунем дар ин каналам подписатсия кунед чунки дар инам ҳаракат мекунем техникаҳои арзона барои шумо пешкаш кунем. хоб самосвол зил 133 дӯстони азиз соли баромадаш 1989 сол. документҳои солонаш бучидагианд. состояниш чотка 6 та балони 80% дорад. хоб кузовуш тода дар ҳолати хуби техникӣ ва қарор дорад дар ноҳияи Ховалин. нархша дӯстон 60,000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. савдо мешавад дар назди техника дар ноҳияи Ховалин гуфтем бо нархи 60 фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 918 88 86 50 маромад муроҷиат кунед.